23 октябри соли 2025 дар донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон маҳфили навбатии Дурахши илм доир гардид. Дурахши илм маҳфили илми маърифатии умуми донишгоҳӣ буда бо дастури бевоситаи ректори муассисаи таълимӣ муҳтарам Сатторзода Бобоҷон Абдуҷаббор ва бо ташаббуси шӯрои рушди илм ва инноватсионии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон таъсис ёфтаву моҳе 3 маротиба доир мегардад. маҳфили навбатӣ таҳти роҳбарии муовини ректор оид ба илм ва инноватсия Муқимов Қутбиддин Мирзоҷонович ва иштироки декани факултаи фаъолияти гумрукӣ ва амнияти иқтисодӣ Бурӣ ва Мастура, директори китобхонаи илмии донишгоҳ, сардори шуъбаи иттилоот ва нашрия, мудирони кафедраҳо ва донишҷӯёни фаъоли ҳамаи факултетаҳо баргузор шуд. маҳфили мазкур як нав тақвиятдиҳандаи маҳфилҳои илмиву маърифатии назди кафедраву факултетҳои муассисаҳои таълимӣ хоҳад буд, ки бо супориши ректор аз тамоми маҳфилҳои донишҷӯёни назди кафедраҳо, донишҷӯёни фаъол, онҳое ки имкону нерӯи дар оянда дар озмунҳо, маҳфилҳо, чорабиниҳои илмӣ, семинару форумҳои донишҷӯён иштирок карданро соҳиб буда, нуфузи донишгоҳро дар дили хоҳ чорабиниҳои илмӣ баланд бардошта метавонанд, гирдоварӣ гардидааст. бояд гуфт, ки ташкили маҳфили Дурахши илм маҳз ҷиҳати ташаккули тафаккури зеҳнии донишҷӯён ташкил ёфтааст ва ҳадафаш пайдо намудани чеҳраҳои нави илмӣ, дар умум пурқувват намудани базаи илмиву зеҳнии донишгоҳ ба ҳисоб меравад. ба иттилои Қутбиддин Муқимов, ноиби ректор оид ба илм ва инноватсия, дар баробари он ки марҳила ба марҳила аз маҳфил то маҳфил сафи хоҳишмандони иштирок дар Дурахши илм ро ба афзоиш дорад, инчунин маълум мегардад, ки сатҳ, нуфуз ва ҷойгоҳи он фаротар меравад. дар ин росто муовини ректор оид ба илм ва инноватсия мужда растонд, ки аллакай 3 донишгоҳи хориҷӣ аз Русия, Қазоқистон ва Беларус дархости узвият ба маҳфили мазкурро пешниҳод карданд, ки минбаъд дар маҳфилҳои Дурахши илм ба таври онлайнӣ ширкат варзида ба ин васила табодули андеша ва тафриба менамоянд. сипас аз ҷониби муаррифгарони мавзӯъ таъкид карда шуд, ки пардохтҳои гумрукӣ пардохтҳои ҳатмӣ мебошанд, ки аз ҷониби мақомоти гумрук ҳангоми интиқоли мол тавассути сарҳадҳои гумрукии ҷумҳурии Тоҷикистон ситонида мешавад. пардохтҳои гумрукӣ дорои якчанд аломатҳои хос буда, ҳатмият ва даромадҳои махсуси бюҷети давлат ба ҳисоб мераванд, ки бо қувваи маҷбуркунии давлат ситонида мешаванд. барои напардохтан, вайрон кардани муҳлати пардохт, саркашӣ аз пардохти пардохтҳои гумрукӣ, шахси гунаҳгор ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. зимни баромадкунандагон шаклҳо ва фоизҳои ситонидани андоз аз арзиши иловашуда, боҷи гумрукӣ, боҷи содиротӣ, андози аксизӣ ва ғайриандозиро хеле соддаву омафаҳм таҳлил намуда пешкаши аҳли толор намуданд. баргузории чунин маҳфилҳо имкон фароҳам меорад, ки донишҷӯ озодона суҳбат намудан, фикрашро баён карда тавонистан, мақсадашро фаҳмонидан ва тарзи пешниҳоди мавзӯъро хуб дар зеҳнаш ҳазм намуда ба ин васила қобилияти нутқронии худро ташаккул медиҳад, то андешаву афкорашро аз ҷиҳати илмӣ асоснок ба аудитория ироа намояд. дар интиҳои маҳфили мазкур донишҷӯёни фаъоли факултетҳо, ки аксарашон муҳассилини курсҳои чорум буданд, ба муаллифони маърузаи имрӯза саволҳо дода ба онҳо посухҳои қонеъкунанда гирифтанд. мубоҳисаҳои гарму самимӣ ва кунҷковонае, ки миёни донишҷӯён сурат гирифт, андешабарангез ва хотирмон буд. мусаллам аст, ки дар ҷаҳони муосир, ки илм омили асоси пешрафти ҷомеа ва давлат ба шумор меравад, донишомӯзӣ аҳамияти аввалиндараҷа ва ҳатто ҳаётӣ пайдо кардааст. бинобар ҳамин таъсиси маҳфили Дурахши илм яке аз ташаббусҳои илмиву маърифатии раёсати донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон баҳри донишҷӯён мебошад, ки бо ҳадафи баландбардоштани сатҳи дониш, рушди тафаккури илмӣ ва бедор кардани завқи зеҳниву пайдо кардани қобилияти тадқиқоти онҳо таъсис ёфтааст. аз ин лиҳоз маҳфили Дурахши илм метавонад миёни донишҷӯён муҳити дӯстдорони дониш, тадқиқ ва навовариҳоро ба вуҷуд оварад.